Ҳама салом алейкум. Мисли ҳамеша қарор доред дар канали Зикруллоҳ Ҳакимов. Бо шумо ҳастам Зикруллоҳ Ҳакимов. Обзори имрӯзаи мо Volkswagen Passat 2012 сол ба комплектатсия R-Line. Аз қисмати пеши мошин сар мекунем. Фарҳои LED, противотуманни фари, баъзеҳо галоген мегӯянд, омыватель фар, шашта парктроник дора мошин. Ва чӣ хеле гуфтам, комплектатсия R-Line, шилки R-Line дора. Чархош бошад размери 135 45 ба 18 ва баллонҳо бошад то 300 километр 300 қувват мекунад ва дискачош 5 гайкага. Оли размери баллона мебинед 235 45 ба 18 рангини пеш ворид дорад. Ҳатто мегзарем ба қисмати ақиби. Шурӯъ ба аҳамият метиҳем ҳамаи фарҳои ақибаш кам-кам дар Е-класс П ёки Е-класс П 2016 2017 солда монандӣ дорад ҳамин фарош. Кузовшам кам-кам дар ҳамон монандӣ дорад. Мошин глушил дорад, шашта парктроник дорад мисли пешборе. Чӣ хеле ҳозир гуфтам, фарош дар Мерседес монандӣ дорад. Ҳамин логотипшам мақсад вақте ҳозир тамошо кунед, шудашавии багажшам ранги ҳамоа. Гунҷоиши багажша 450 литр. Дарои безрамочниай ранги CLS ана М8, М4 Б ёки М10 хеле центр замок дорад. Ихе аз дур тамошо мекунӣ кузови мошина ранги CLS банан буряй, як бор хуш тамошо мекунӣ кузови мошина дар мепӯшад. Ранги банан буряй мақсад кузов барои аэродинамика беҳад хуб, мақсад барои сатҳи мусиқагиан CLS банан. Чор дар электропакетай ва кавоё регулировка мешавад. Сидени шофёр боша лифтай ҳам ручноя. Як бор мешинем. Рулои спортивный дора, сток дора, мультируль дора. Коробкаш боша автоматика, кнеҷа пневмоподвеска дора, се режим вождения дора, меҷа автохолд дора, автостоп дора, парковкаш электрония ва чӣ хеле гуфтам, зони климат-контроль дора. Боз як бор барои шумо выхлопшам нишон медиҳам. Хеле вақте мақсад Не ки сидени пассажир боша ручноя, лифт нестай. Сидениёш кожа, алкантара. Неги airbag дошта. Ата қисмати ақиб як бор дига нишон мекунам. Хуш, ҷа чӣ дора? Кондиционер, печка, Type-C, нафсак чизи вақти заряд мемонӣ. Кожаный дай, мақсад ягон чӣ надора. Инҷа барои ягон чӣ монда. Мошин на мақсад бук дора, на панорам ша дора. Мақсад ҳама ҷой аҷоибаш мақсади суди он қисматта доранд. И мотор шай, атмосферный мотор дора. Монстр. Мотори чорсилиндраи 170 лошадкага дора, 325 оборот дора, разгон до сотниш 8,6 секундай ва приводаш средняя, чархо штомушра. Плюс мотор нагнетатель дора, яъне ки турбина дора ва максимальный скорость мошин боша 140 километр часай. Ин ҳозир обзор барои шумо достаточно ва дар комментария ҳатман бинависед, ки обзор оянда кадом мошина барои шумо пешкаш.